салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷи. салому алейкум ака. Салому алейкум. Нархи дар рӯзотон як бор гап. Марҳамат ака, дар рӯзои ака ай материал як материал як 4 ба инами ози 3.5 ба 2.5 ай 3.5 доставка мебарем мечаспонем куҷое боша 3.5 ҳазор сомон доставка установка як ҳамаш як профилош ҳамаш як материал профил лист ҳамаш як хоб ана ишам ҳамун материал як 4 метра 3800 сомон доставка установка тамоми шаҳр то Фахробод мақсад усу Фахробод Ғозималик то ҳамҷо доставка установка 3800 сомон ишам ҳам хели ҳам як материал хай гило бисёр ай мақсад ҳам хел бо ай парамас ҳоз мебинем буд и ҳам ҳамун нархай ҳамун размер 4 ба 2.5 ям 4 ба 2.5 не хайтек фигура бисёр мешава инами фигура ина мисол материали як профило 1.7 листо 1.5 хоб листо 1.5 профило 1.7 6.5 доставка установка 4 ба 2.70 баландиш 6.5 доставка установка 4 ба 2.70 ҳамаш материали 1.5 ана ё ҳами 3.5 бо материали 1.5 шай 5.5 доставка установка Ғозималик то Ғозималик Фахробод Лаҳур итар тараф мода Лаҳур итараф қариба мода Эсанбой Лаҳур бачаҳои ҳам Эсанбой Лаҳур бисёр инҷа мебаранд то шаҳри Туз ҳам ҷона мебаранд ина ё ҳами 3.5 материали 1.5 шай ё ҳоли материалиш 1.5 5.5 доставка установка 4 ба 2.70 4 ба 2.5 ина 4 ба 2.5 иш 4 ба 2.70 материал полни 1.5 доставка установка то шаҳри Туз Қабудиён амҷо мебаранд амҷо бачаҳо итақати урда доставкаш бепул нест куҷа ина шаҳри Туз Қабудиён хай камтар плюс меша масалан Ғозималик Фахробод территорияи шаҳр Ленинский тарафо доставка установка қариб 5.5 ҳам материали 1.5 ай хоб ина 3000 сомон доставка установка размер чандаи ҳамон размер ай 4 аям иам ҳамон 4 масалан листои 0.9 ай профило 1.1 ана иш 4 ба 3 ака 4 ба 3 профило 1.7 листо 1.5 7.5 сомон доставка установка ана иш 3000 сомон листой 0.9 профило 1.1 3000 сомон доставка установка хоб ана бо истироҳат мерафтаги ина и 4 ба 3 ай и 4 ба 3 полни материали 1.7 ай материали 1.7 қати 8000 сомон установка қати доставка установка и 4 ба 3 калоне ба материалшам ғавса ягон материали тининг надора ҳамаш ғавса профилошам листшам ҳамаш як ҳафт 8000 сомон доставка установка ана иш 5.5 сомон доставка установка профило 1.7 листо 1.5 5.5 доставка установка ишам ака 5.5 сомон доставка установка чанд ба чанд размераш 4 ба 2.70 иам 4 ба 2.70 иам ё 4 ба 2.70 4 ба 2.70 доставка установка 5.5 ана ишака 4 ба 5 ана 3 ба 5 ай 5 калитка отдельная
калитка отдельно 8000 сомон доставка установка. Иш калиткаш отдельно, материалш полный як ҳафти тоза. Лист, профил ҳамаш як ҳафта яка. ҳамаш як ҳафти тоза. И калитка отдельно. Хем со заказ чӣ хеле заказ шава тайёр мекунем. Мисолан калиткаги ҳозир 5 метр 4 ба 3 дароза. Як калиткаш 5 ба 3 общий. 8000 доставка установка. Тамом. Ана ям 4 ба 2 3000 сомон доставка установка. Территория шаҳр Ленинский бачаҳои Эсанбой мебаранд ин тараф. Ина ё амой. Ё намё Hamur hazır ya, hamurlar. намё 3 метра 4 метра 3000 сомон. 3000 сомон. Доставка установка. Ана хайтеки 3 метра 5500 сомон доставка установка. Ина инами ҳо нам дар рӯзи 5500 доставка установка. Ина бе краска шаймаса. Краска мезанем листо 1.5 профило 1.7. Tayyor mekneyim. О, чӣ хеле заказ шава ҳам хеле тайёр мекунем. Pad zakaz tayyor mekneyim. Пад заказ чанде размер сурат чӣ хеле сурате рӯи равон кунанд ки ҳам хеле заказ кунем тайёр мекунем. Инҷа хайк ҳамаи намуд чиҷа нестаю. Масалан чӣ хеле заказ кунем тайёр мекунем. Тамом идуна. Adres ҳакам. Адреси мо тарафи мошинбозор мерафтаги заправкаи Фирӯз раи Қурған Душанбе бозори нав заправкаи Фирӯза ҳама медонад масалан маъруф бо номи заправка. Номерои телефон 900 00 30 16 Hamur yaktan numara. WhatsApp ҳама чӣ кор мекунад. дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чӣ дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат аз Аллоҳ баракат.